дар ин ҳамоиши идона ки ба рӯзи модар бахшида шуд, собиқадорони соҳаи маориф, занону бонувони пешсафи соҳа иштирок доштанд. сардори раёсати маорифи вилояти Суғд аз таваҷҷӯҳи хусаи давлату ҳукумат, ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати зан-модар ёдовар шуд. бо қаноатмандӣ таъкид гардид ки занону бонувон дар баробари тарбияи насли ояндасози миллат дар татбиқи сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳми арзанда мегузоранд. раиси кумитаи иттифоқи касабаи кормандони маориф ва илми вилояти Суғд, ректори донишгоҳи давлатии Хуҷанд ва дигар баромадкунандагон иброз доштанд ки мақому манзарати занону модарон дар ҷомеа баланд барошта шуда, барои кору зиндагии онҳо шароити арзанда фароҳам оварда шудааст. бахусус дар соҳаи маориф ки яке аз соҳаҳои афзаланок ба шумор меравад, саҳми занону бонувон дар рушди он назаррас буда, хизматҳои онҳо пайваста қадрдонӣ карда мешавад. аз тарафи пешвои муаззами миллат барои занон, модарон як таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида мешавад. исботи ин он аст ки соли 1999 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оиди баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа ва аз тарафи он кас 8 март рӯзи модарон эълон шудан ва мулоқотҳои пайвастаи он кас бо бонувон, занони фаъоли ҷумҳурии Тоҷикистон исботи он аст ки пешвои муаззами миллат нисбати зан модар як эҳтирому таваҷҷӯҳи хоса дорад. дар ин рӯз бо нишони эҳтиром ва арҷгузорӣ ба заҳмати занону модарон ва бахшида ба рӯзи модар ба пешсафони соҳа сипоснома ва ифтихорнома тӯҳфаҳои хотиравӣ супорда шуд. кормандони соҳаи маориф ин таваҷҷӯҳ ва ғамхориро нишонаи татбиқи сиёсати имрӯзаи ҳукумати мамлакат маънидод намуданд. ҳамзамон ба собиқадорони меҳнат ва иштирокдорони чорабинӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. мебинем дар ҳамин рӯзҳо хосатан ки аз тарафи тамоми қишраҳои ҷомеа, аз тарафи ҳамаи мақомотҳо, муассисаҳо, ташкилотҳо ба тарафи модар, зан як таваҷҷӯҳи хоса аст зоҳир мешавад, чунки ҳар як шаҳрванд иқдомҳои ҷолибу беназири пешвои муаззами миллатро дастгирӣ мекунанд ва амалӣ менамоянд. ҳар як зани тоҷик аз ин таваҷҷӯҳ, ғамхорӣ, иқдомҳои пешвои муаззами миллат рӯҳи илҳом мегиранд ва кӯшиш менамоянд ки минбаъд низ дар ҷодаи таълиму тарбияи фарзанд, таълиму тарбияи насли наврас дар кадом соҳае ки набошанд саҳмгузор мешаванд. барномаи рангини фарҳангӣ ки васфи зан модар баҳору зебоиро менамуд, хотири аҳли нишастро шод кард. дастпарварони муассисаҳои таълимӣ бо пешниҳоди суруду тарона бузургии зан модарро васф намуданд. рӯзи модарро кормандони соҳаи маориф бо шукӯҳи хоса ва меҳру садоқат ба олияҳаи беназири зиндагӣ хушухотирмон ҷашн гирифтанд. гузориши Субидини Шаҳобиддин, Бузургмеҳр Шомаликов, Шоира Муъминзода барои барномаи иттилоъотии ахбор.